ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Есим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем бозам дар бораи ҷанг, аниқтараш дар бораи як бародаре ки дар ҷанг қарор дора ва ҷои худша аз ҳамун дарун видео кардагие ки чӣ гуна зиндагӣ мекунанд, дар куҷо хоб мераванд ва дар умум аз дохил чӣ гуна ба назар мерасад. Ва дар асоси ин наворҳо мо гап мезанем дар бораи як бародари дигаре ки мехоҳад нав контракт баста ба ҷанг бирава. Лекин пеш аз ин корша шурӯъ кардан аз мо тавсия пурсидистед. Фикр мекунӣ шахсе ки аллакай ба ҷанг равона шудагия чӣ дар кораи уда тавсия дар бораи чӣ гунае ки бародари дигари дар видеои пешина навистагӣ буд ҳар кас ба ихтиёри худаш мерава, хай хостай бирава, мумкин фикр кунед шумо. Лекин не бародаро, чӣ гунае ки мебинед дар инҷа саволҳо зиёд пайдо мешавад. Та маҷбурӣ, фаҳмо? Та маҷбурӣ. Ҳама одам ба ихтиёри худаш ҷанг намерава. Дар ин видео пурра дар ин мавзӯъҳо гап мезанем. Лекин пеш аз ин мехостам ки тамоми шуморо бо моҳи шарифи Рамазон табрик намоям. Бигзор ки ин моҳ барои шумо ва барои тамоми хонаводаатон моҳи поксозӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, хайру саховат ва иҷобати дуоҳо шавад. Бигзор ки Аллоҳи бузург тамоми орзуҳои неки мову шуморо амалӣ бигардонад. Ва ман медонам бародаро ки бисёриҳо аз баъзе хислатҳои бадшон ва ё ин ки бисёраш аз тамоми хислатҳои бадшон дар ин давоми як моҳи мубораки шарифи Рамазон даст мекашанд. Ва ман чӣ гуфтаниям? Барои чӣ хотир дар давоми як моҳ, барои чӣ хотир намешавад ки тамоман дасткашӣ? Хислат гуфта ин он амалеро мегӯянд ки шахс наметавонад ки аз ӯ даст кашад ва ё ин ки даст кашиданаш барош душвора, ба мисли сигор кашидан, нос кашидан, дигар корҳо. Лекин агар ки хислат хислати бошад ки ту дар давоми як моҳ таркаш карда бутонӣ, яъне ки ту метавонӣ ки тамоман ӯро тарк кунӣ. Яъне сигоркаше ки сигора партофта наметавонад дар давоми як моҳ агар ки тониста боша накаша, пас метавонад ки давом бития накашиданаша. Баъди як моҳи шарифи Рамазон буд чиданам. Ҳаракат кунед, ҳар як қадомот ба худтон як визиф монин. Як хислати бадтона ки дар давоми як моҳи шарифи Рамазон намекуненша, баъди моҳи шарифи Рамазон буд чиданам накуненш. Ва дар комментария айни замон бинависен ки кадом хислате ки ҳаракат мекунӣ ки ҳамин хислата дар давоми моҳи шарифи Рамазон накунӣ ва баъданшам давом натӣ. Ва баъди буд чиданшам метавонӣ дар коммент бинависӣ ки ба ваъдаи худ вафо кардӣ ё ин ки не. Ин видеоро бифирист ба ҳамон нафаре ки барот азизай, барот қадр дора ва барош чунин хушиву амалҳои нека орзумандӣ. Агар ки муҳлати регистратсияи шумо ба поён расидагӣ бошад, бо роҳи осон ба хоси Аллоҳ бехатар ва бедепорт рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед аз тамоми шаҳрҳои Русия дар муддати 24 соат тавассути самолёт шуморо ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Чипта ба ҳар ду тараф дар болои ин ронандаҳои бо таҷрибаи таксиҳое ки ба шахсҳои беҳуҷҷат дар сарҳад кӯмак мекунанд. Ҳамчунин бо тавассути ин рақамҳо шумо метавонед ки чиптаҳои ҳавопаймо ва ё ин ки роҳи оҳан ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас ба даст биёред. Ва дигар мушкилиҳое ки дар муҳоҷират ба пеш меояд, ба мисли тафтиш кардани ҳуҷҷатҳо, запрет ҳаст нест, дигараш, яъне ки бародаро гап занем агар дрози бад мешавад, хубтараш маълумоти бештарша аз худшон бигирен. Рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед. Хоб акун гап мезанем бародаро дар бораи он шахсе ки мехоҳад ба ҷанги Федератсияи Русия рава. Тасаввур кунед шумо ки ин одам аз Тоҷикистон рафтанияд ва дар видеои пешина чӣ гунае ки як шахс нависон ки одам ба ихтиёри худаш мерава, агар ки нахоҳад намерава. Ва ман гуфтам ки ҳар як шахсе ки ҷанг мерава, он шахс маҷбурай ба уҷа рафтагие. Ӯро ягон кори ба ин роҳ тела метия ва кори мо бояд ҳамин ҳаракатеро кунем ки чунин корҳо нашавад. Ва дигар корҳое ки мотивировать мекунад одаморо рӯҳбаланд мекунад ба ҷанг рафтанда, ҳаракат кунем ки фирефтаи чунин рӯҳбаладиҳо нашаванд. Хоб акун дар асоси ин бародарда чӣ мушкилӣ шидагие? Яъне ки як чанд нафарда мушкилии маблағӣ дора ки бояд ба онҳо маблағ бития. Ва ора мега ки як чанд моҳ тоқат кунен, ман ин корро ҳал мекунам. Яъне ки мехонем смсша: салом алейкум ака сози хуби илтимос ответе вазият беҳад вазминае барои 17-18 ҳазор сомон камтарак маҷбур бастестан чоп кунум аз чӣ совет метен ду кӯдаки майда дорум, илоҷ надорум, ё сума то 18-ама биспорум, ё контракт чӣ як совет метен ака. Чӣ совет метен ака илтимос? Шахсоне ки ин аз онҳо қарздорай, ҳамоно гуфтестиянша ки ё ки то 18-ум числара ту сума бармегардонӣ ва ё ин ки худмон билет мегирем, роид мекунем ба ҷанг. Чунки тавассути контракт агар ки ба ҷанг рава, дар оҷа пул метиҳанд ва мо пуломона бо тавассути ҳамин мегирем. Дигарша фаромӯш накунам,
агар ки нарава чӣ? Агар ки нарай, прокуратурада метиҳем та ва мушкилит мешава. Акаи Тоҷикистон 2-3 кас қатъи кор кардем, суми аммо дама мондагиай. Дига ягон вариант надорум. Ё сумшон бояд битам то 18 бегаша, ё маҷбур билетам мегиран барам ҷанг. Худора шукр кором созанд. Ёра ҳамиқа мефаҳмонам, 1-2 моҳ тоқат кунен, меспорам не ки не то 18 мо прокуратура ариза мекунем. Бира ҷавоб тав гӯ мега. Одамое ки бояд сумшон бития и омодаанд ки ҳаёти ира барҳам битиян барои ҳамин қадар маблағ. Ва ин шахс гуфтестай тоқат кунен метиям, кором созанд. Яъне ки имконият ҳастай ки ман ҳамин сума баргардонам. Айно меган не трав. Яъне ки якум Аллоҳ чунин шахсора бизана. Ва ҳамун суме ки агар ки ин бародар баргардона, ҳамура дар ягон кори хуб истифода карда натонанд. Дар ягон кори хуб гуфта чира дар назар дорем ки аз ин маблағ ҳаловат бурда натонад. Акнун аз тарафи дигараш дар бораи худи ин бародаре ки ба ҷанг бо чунин маҷбурӣ мехоҳа бирава. Тавсияи мо ба ин шахс чия? Тавсияи мо ба ин шахс оне ҳастад ки худаш аллакай медонад. Лекин фикр кунем ки бародаро, шахсое ки менависанд ки одам ба ихтиёри худаш мерава, шахс аллакай медона, лекин боз аз як шахс пурсидестай. И чира нишон метиҳад? И онеро нишон метиҳад ки ҳамин одам дар дохили қалби худаш як заррачаи роҳе мекова ки ҳадди ақал ягон сабаб боша, ягон роҳакое боша ки ман наравам, ман ҳамин кора накунам. умед доштан. Ман метавонам танҳо қадид суҳбат кунам дар ин бора ки айни замон ман ин суҳбата қадид мекунам ва дар натиҷа худ хулоса мебарорӣ, ҷамъу тарҳ мекунӣ. Ҳар як кору ҳар як амале ки мо мекунем бояд дигар паҳлуоша бинем. Агар ки нарем чӣ мешава? Дар ҳолати худат дар ту ду паҳлу мондагиянд ки агар нарай, прокуратура метиҳем. Лекин дигар паҳлуое ҳастае ки ту нигоҳ намекунӣ. Барои мисол, кадом паҳлуо? Вақте ки дар ту дута вариант мемонанд, ё прокуратура хонатон ва ё ин ки ҷанг, ту ҳарди ҳамин паҳлуоро нигоҳ мекунӣ ва дар сари ту дигар паҳлуо маҳкам мешавад. Яъне ки ту дута интихоб надорӣ, ё прокуратура хонатону ё ҷанг рафтан. Ту хеле ҳам интихобҳои зиёд дорӣ ва барои дарёфти ин интихобҳои васеъ ту бояд аввал ҳадафта муайян кунӣ. Ҳадафи ту чие? ҳадаф ҷанг рафтан ё ки прокуратура не. Ҳадаф 18 000 сомон дарёфт карданай. Вақте ки ҳадафа мо муайян кардем, бояд нигоҳ кунем ки чӣ гуна мо 18 000 сомона метавонем ки ба даст биёрем. Акнун фикр кун. Ту метавонӣ ки аз банк қарз бигирӣ. Ту метавонӣ хоната фурӯшӣ. Ту метавонӣ хоната залог монӣ сум бигирӣ. ҳадди ақал агар ки тамоми ино нашид, ту метавонӣ ки ягон гурдата ягон ҷота буфурӯшӣ. Албатта ки ягон узви баданта фурӯхтан ин дар ҳолати хеле ҳам бад шай. Лекин ман фикр мекунам ки аз ҷанг рафтанда хубтарай. Аз ҳама бади бадаш ин ҷанг рафтанай. Магар ин паҳлуоро фикр карди ягон бор? Дар ҳолате ки бо дар Тоҷикистон бошӣ, бисёр ҳастай хешу табор, бисёр ҳастай одамо. Бале, ман мефаҳмам ки хешу табор, ёру рафиқ, дӯсто, кам ҳолатое мешаванд ки дӯстои ҷонӣ бошанд дар асл. Лекин ту ҳамин ҳодисаи худта бугӯ, хаб накӯ да ҳама рафиқ, да ҳама дӯсто ки бародаро дар чунин мушкилӣ ҳастама ки маҷбур бояд ки ё ки ба ҷанг бирам ё ин ки ҳал кунам ҳамин кора. Барои он хотире ки ту ҳамун кори бидаӣ ки ту чунин маблаға метавонистаи дар давоми як чанд моҳ ҳал кунӣ. Яъне ки ту дар айни замон як ҷои лозимае ки ҳамин маблаға бигирӣ, инора бити дафт шаванд ай болои сарат, баъдан дар муддати як чанд моҳ бо худ ин маблағе ки аз дигар ҷо гирифтӣ ҳалш кунӣ. ҳатто гуфтестам ки агар ки аз бонкам бигирӣ, ту имконият дорӣ ки ӯро пӯшонӣ. ҳатто агар хоната залогам монӣ, чӣ гуна ки дар болои худ гуфтестам ки як чанд моҳи дигар битиен ма тоқат намекунам. Яъне ки ту имкон дорӣ ин кора ҳал кунӣ. Масъалаи дигараш, агар ки ҳама инора чашм пӯшӣ, ҳама инора як тараф кунӣ ва фикр кунӣ ки ҷанг мерай, чӣ гуна ки худа дар боло гуфтӣ, намехоҳӣ ки прокуратура хонатон бирава ва зану гудакта мисол битарсонанд ва ё ин ки ҳадди ақал дар охир худта баранд маҳкам кунанду зану фарзандат мисол бету бимонанд. Дар ин масъалаш биё ки як бор ҷамъу тарҳ мекунем. Яъне ки ту намехоҳӣ ки зану фарзандат, занат бе шавҳар мона, фарзандот бе падар мона. Аз ҳамин хотир ҳаракат мекунӣ ки ҳабс нашавӣ барои 18 000 сомон. Лекин интихоб мекунӣ ҷанг рафтана ки имконияти баргаштани ту аз ҳад 1% 99% дигар ту бар намегардӣ. Як бор ту фикр кун, як бор ту қонуна бин.
агар ки ҳатто туро ҳабс ҳам кунанд ба 18,000 сомон чӣ қадар муҳлат ҳабс мекунанд ва ҷанг рафтани туро як умра маҳрум мекунад аз зану фарзандат. яъне ки ҳатто агар ки ту дар бораи зану фарзандат фикр кунӣ, кӯдакот маида будаянд, ҳатто агар ту дар бораи ино ҳам фикр кунӣ, ҷанг рафтани ту дар инҷа бояд ки хат зада шавад. яъне чӣ гуна худат фикр мекунӣ ҷанг мерай ва ба ту маблағе метиҳанд ки бо ягон муддат зану фарзанди ту зиндагӣ карда метавонад, ин интихоби хуб нест. ин интихоби баақлона нест бародар. баъди марги ту ҳар як луқмае ки зану фарзанди ту аз ин маблағ мехӯранд, ҳамчун як заҳр ба гулӯи ӯ мегзара. медонӣ? барое ки ин маблағ ба ивази хуни ту ба даст омадагиай. фикр мекунӣ ки ваё намедонанд, кӯдакот майда, фикр мекунӣ ҳамсарат намедонад. ту бале ҳаракат мекунӣ ки зану фарзандат аз гирӯснагӣ намбаранд, ба ӯ нон метиҳӣ, лекин пеш аз ин ӯ нона дар хуни худ тар карда метиҳӣ. ин масъаларо хуб фикр кар. ва дар бораи ҷанг рафтан, ҳоло ма биём ин бародара видеоро дар инҷа параллел намемонам, ҷои истиқоматшона до ҷои дигар ҷоашона ва гапома гап зан мегирам. ин видео дароз шид, хубтар мешавад ки ин наворҳое ки нишон метам аз ин бародар дар дигар видео бо пурратар гап занем, хубтар мешавад. барое ки кам вақт ҷидо карда метавонем дар бораи ин бародар гап занем, чунки дар бораи худ бисёртар гап мезанем дар ин барнома. яъне ки бисёри мардум фикр намекунанд он паҳлӯиша ки мо якум мусалмонем ва ин ҷанг бародаро, оё шумо фикр кардем ки ҷанги нестае ки дин раво дидагиаша. яъне ки ин ҷанг танҳо қатлай як шахса куштан чӣ ба мисли оне ҳастае ки тамоми шахсҳои рӯи ҷаҳона куштагӣ бошӣ. а ту дар ҷанг одамкушӣ мерай ва чӣ гунае ки гуфтам ин ҷанги нестае ки дин ӯро иҷозат додагӣ боша. яъне ки ҳар як қатлои кардагӣ ту гуноҳи туай. як одама куштан ба мисли оне боша ки тамоми одамои рӯи ҷаҳона куштагӣ бошӣ. ту фикр кун ки вақте як кнопкаи автомата меҷақӣ, як чанд нафар аз дасти бумра, охирати ту чӣ мешавад? дар ҳолати худат мурдан ту ҳаром мебарӣ. тасаввур кун, як мусалмон русский не сдаются гуфта аз дами русҳо давидестай. як мусалмон як масеҳии дигарро кӯмак кардестай ки дигар масеҳиро бикуша. дар куҷо туғрӣ мегирад? ҳадаф барои чӣ? ҳадаф маълумай, барои маблағ. ман фикр намекунам ки мусалмони ҳақиқида ин кор раво боша ки охирати худша нобуд куна барои маблағ. бале, ман худта мефаҳмам ки дар ҳолати хеле ҳам сахти ҳаяҷонӣ, дар ҳолати тарсӣ. вариантҳои дигаре ки ман дар боло номбар кардам, ин вариантҳоро бин ки аз куҷо ту метавонӣ ин маблаға ба даст биёрӣ ва инҳоро бартараф кунӣ. ҳамаи ин вариантҳоро бин ва боз ҳам дар болои инам ба ҷанг рафтанда розӣ нашав. ҳатто агар ки дар прокуратура битиҳанд. акнун аз ин тарафаш ту як бор вақте ки дар хона мешинӣ, ягон юрист ё ки ҳам ту худат ҳам ту бихон, ту хиёл мекунӣ ки туро мебаранд 10-15 сол суд мекунанд барои 17-18 сомон. якумаш ки ту ҷиноят накардаи, ту қарздорӣ. шахса барои қарздор буданаш намебаранд суд кунанд. ту қарздорӣ. вақте ки туро прокуратура додан, ту мерай мегӯй ки ҳо ма қарздорам, ба кала мегирӣ, ҳо бармегардонам, мегӯй заявление мекунӣ, мети прокуратура ора яки ждат ки метата. тамом инем қадар коре. яъне ки нафас каш, сара ором кун, ҳаяҷон қатъи ҳеҷ вақт кор накун. қарздор будан ин ҷиноят нест. алло ҳамаи мо шуморо дар паноҳ нигаҳбон боша бародаро. чӣ гунае ки аллакай гуфтам, ман мехостам ки ҳар ду ин мавзӯъро якҷоя кунам, дар бораи ин бародарам ки дар ҷанг аста аз дохил навораи худша нишон метиҳад, ирам гап занам, лекин сухани мо дар инҷа дроз шид. ман аллакай ҳис кардесам ки видео дарози бад шид. аз ҳамин хотир як мавзӯи алоҳида мекунем дар видеоҳое ки бародарро гуфтам ки аз дохили ҷанг, ҷои хову шаву, ҷои истиқомат шаву, лаҳзаҳои ҷангӣ шаву, дигарша шароитошона видео кардагиай. дар бораи ин бародар пурратар гап мезанем баъдан. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. аллоҳ нигаҳбон боша.